духтарако ҳамаи шаҳрҳои Россияда доставка ҳаста ки як рӯзда бурда мерасонанд. Ина марҳамат интихоб кунед бо нархи дастрас шумода доставка мекунанд. Мана салом духтарако саза назайн саломатиё хуба як борак и ҳарироро бинен. Медонам ки ҳози ҳама ҳарир пурсидеста. Ина духтарако ҳарирои фасон сангчоша дестена чихе хушруча ҳамаи глош ҳастай то охира тамошо кунен рангошам ҳамаш ҳастай. Нархшон бошад 190 сомон 220 будан 190 сомониш дагай успет кунен интихоб кунен доставкатон мекунанд. Касоне ки обтоби мегиранд ино бо ҳамаш арзон мешаванд. ҳарирахтон медонен чихе сабукай чихе хушрувай форамай хубиш яй ки мисол на обда медроя на рангш дига мешава. Ира бинен глора бинен худ чихе хушрувай духтаро ишаишта фасон мана ба ҳазур тамошо кунен навора интихоб кунен шумода доставка мекунанд. Ира бинен аҷоибая оз якша мекушоянд бинен да духтарако гла бинен хушругиша аҷоибот фасонай. Мана марамат ҳамагӣ 190 сомон як либосш духтаро. Мана марамат инай гла бубинен иглш бо дига хелая се гли фасон омадагай аз ҳар се гл чандтаи расветкая инай расветкоша якта ба якта дар афити навор ма шумода нишон додистам. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Сафедакша бинен чихе хушрӯ духтаро ҳарирахтон медонед ранги гирбишинай да материалаш лекин мулоимакай хушрӯвай сабукай. Мана марамат рангои беҳтарин глои хушрӯ нархку нархи шокшок. Мана марамат интихоб кунен доставкатон мекунанд. Бо игла диден духтаро ишаишта фасон мана ҳамаш глои хадавой ва инакшадагиша бинен духтаро чихе хушрӯвай. Мана гла фасониша диден духтаро санга хушругиша диден духтаро. Мана марҳамат ҳамаи ҳамино хуби ҳарир медонен дар чиай и мисол ҷинҷ намешавада ба ҳазур мепӯшен. Мана марҳамат рангои хушрӯи бад бо нархи дастрас. Ира бинен сафедча чихе хушрӯвая. Мана духтарако ози дидестенку ҳаминора дубайскёш буромадагай киртои тайёр 800 сомонӣ. Ина марамат материалш омада 190 сомон интихоб кунен. Креп меган ира ҳам ҳарир ҳам креп. Мана интихоб кунен доставкатон кунанд 190 сомон як либосш. Доставка доранд. Доставка хубиши яй ки доставка ҳамаи шаҳрҳои Россиядам ҳаст. Духтарако ҳамаи шаҳрҳои Россияда доставка ҳаста ки як рӯзда бурда мерасонанд. Ина марҳамат интихоб кунен бо нархи дастрас шумода доставка мекунанд. Мана